Азиз, ҳозир мо як кафера, чӣ мегӯем, реклама мекунем. Ба диққат гӯш кунӣ, хоҳиш мекунам. 350 рубл тамоми хурду хӯрока заказ мекунӣ. Не ки як читу бугум, ки пешакӣ сумша мепартоӣ. Ӯ кафе адрес дора, адрес дора, аммо мо мақсад метавонем, ки ё фан кунам, ба адресшона барем. Адресҳошо мемонам ҳамаша. Агар ки напартофтем, мисол мегӯем, авқоту намебарам. Ба он хотир ҳай баъзе шиносҳо ҳаст. Мақсад аз ин гапи мо маъние надорад, ки шуморо бовар намекунем. Просто, дӯстони азиз, шуморо дуруст бифаҳмед. Баъзе бачаҳо ҳастанд, шӯхиё бозӣ мекунанд, мақсад масхара мекунанд, шояд дӯсту душман. Ба он хотир сума мепартоем, иншалло, 350 рубл мешава. Ду кас мегирем, мақсад 700 рубл мешава. Правильно, акаҷон? Шутоби ҳамиҷара ба диққат гӯш кунед. Фикр наге мо авқота сум фархтем, наовардан ё фанду фиреб кардан. Худо нигаҳдор, барори кор видеоро тамошо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, дӯстони азиз. Худо нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо аст, ки чӣ қадар мардими ниёзманда кӯмак мекунед, видеои моро паҳн мекунед, дастгирӣ мекунед. Худо аз шумо розӣ боша. Дӯстон, вақти қиматро намегирам, як хабари хуш дорам. Бародари дар бари мо мебинӣ, баъзе бародаро дар пишти экрананд. Ин бародаро ман як вақтига чойхона шод, чойхонаи Майз дар метрои Люблино ки ҳастай, рекламашо карда будам. Дӯстон, имрӯз тасмим гирифтем, бародари, имрӯз не, чанд рӯз шид, яъне ки ба тамоми бачаҳое, ки дар стройкаҳо кор мекунанд, дар мақсад ҷоҳое, ки 5, 10, 15, 20 нафар кор мекунанд, имконияти обед шароит надоранд. Дӯстони меҳрубон, чӣ кор мекунанд? Обед ба ҳамҷара доставка мекунанд. Хурду хӯрок чӣ намуде, ки ҳозир бародар худаш гам мезанад: ош, шӯрбо, гӯшбирун, мақсад сихкабоб, баранкабоб, се кабоб мефурату заказ мекунанд. Дӯстон, ҳамаи ҳамин 250 рубл. Аз 10 нафар боло боше, доставкаш бепул, яъне ҳама шароитош беҳад, дар дарунаш мондагӣ қоидавӣ. Аммо як чизгар фаромӯш накунед, дӯстони азиз, ки ҳаматона бовар мекунем, морам ҳама алҳамдулилло бародарем. Просто, дӯстони меҳрубон, агар ки пеш аз рафтане, ки авқота бояд мегирӣ, шумо бояд сума бипартоед, барое ки, дӯстони меҳрубон, чӣ бигӯм, хай як шароите, ки фаҳмидан дар кор. Баъзе бачаҳо хай фанду фиреб намекунанд, баъзеш мекунанд, баъзе шӯхӣ мекунанд. Ба ҳам хотир маслиҳати хуб пешакӣ мекунӣ, обедтона мегиранд ба ҳама ҷой. Як хай се вор ки мебарам, боварӣ намедорем, иншалло. Бо ба чӣ мегӯям, давом неста, авқотото доставка мекунанд. Қатиш як гап зана. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Choyxona Mayzdan yangilik qildik. Asosan oldin choyxonaga kelib, mana shu choyxonada yeb ichgan bo'lsa, hozir доставкani yo'lga qo'ydik. Asosan quruvchilar uchun, quruvchilarga yengillik yaratish maqsadida 250 rublga, 250 rubl bilan osh, salatash, salat, kompot, nonash, komplekt. 250 рубл ош, компот, салат, non, нон, qoshiqchi, qoshiqi vilkaram, salfetka. Salfetka, як комплект 250 рубл. Дальше. 250 rublga agar xohlash xohlaganlar bo'lsa, oshni o'rniga manti заказ qilsa ham bo'ladi. Ertalab soat 9da bizga заказ qiladi. Biz nomerlarimizni hozir ko'rsatamiz. Заказ qilishadi, oshni o'rniga manti deyishi mumkin, samsa deyishi mumkin. Nima ovqat bo'lsa, qat'iy nazar, ovqatdan qat'iy nazar, hammasi 250 rubl bo'ladi. Agar birinchi, ikkinchi ovqat заказ qilishmoqchi bo'lsa, yakum дуюм ovqat заказ kerak bo'lsa, agar yakum ashpa mastava yoki sho'rva kutanash mumkin, duyum ashpa manti yoki osh kutanash mumkin. Endi 350 rubl mешад. Yakum ovqat nesash endi 250 rubl. Яъне ки агар ду порс заказ кунӣ, 350 мешавад, яъне ки якуми дуюм. Агар як боша, чи? Ишам комплект. Ишам комплект мераванд. Аз завтрака метиҳанд, ужина метиҳанд, обеда метиҳанд. Ҳамаи ҳамин 250 рубл. Агар ду порс шавад, 350 рубл. Хоҳиш мекунам, рақамҳо дар рӯи экран метавонед, адресҳое, ки менависем, дар рӯи экран мондагиан. Мақсад ба ҳамин рақамҳои 4 7 992 занг бизанед, иншаллоҳ, ё ки Тихорецкий бульвар, дом 1, строение 78, ба ҳамин мера, иншаллоҳ. Кафешу ба тамоми санъат кадме, ки агар саҳнаву тӯю маъракаҳо гузаронданӣ бошад, ҳамн чойхонаро метавонед, иншаллоҳ, бире бигузаронед. Худованд ҳифзтон кунад. Яъне ки алҳамдулиллоҳ мегем, алҳамдулиллоҳ, Аллоҳ шоҳида, аз таҳти дил мегӯм, ки бародарои узбек, тоҷик, мақсад камакак ҳуш истодан, соҳаи бизнес развития кардаистиян. Яъне ки бародарое, ки дар стройка кор менем, ба ӯро пасзанӣ нестем, просто ҳаракат кунем, як пешравӣ, пешравӣ. Алҳамдулиллоҳ, ки мақсад ҳамин коро мо бурмада истодем. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад, иншаалло. Занг бизанед қати бародаро, мақсад се вақта мебарам, хӯрокотро мерасонам. Кадмои бо дар стройкаҳо кор мене, фоида менеда, бригадирро дар назар дорам. Авқот заказ мене, бачаҳо мезананд, авити бо даъ. Худо мети. Ассалому алайкум.